وقتی راننده را گاهی منع میکنه راننده چی حقوق ها داره؟ شخصی که حقوق رانندگی ندارد و در حالت مستی قرار دارد. нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед 30% тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. мо имрӯз як мавзӯеро махсус интихоб кардем ки дар ин мавзӯъ бисёр савол метиҳанд ба мо. ба ҳамин хотир мо хостем ки ӯ саволҳоро махсус барнома кунем ва танҳо дар мавриди ҳамон суҳбат гузаронем, яъне дар бораи бозрасии давлатии автомобилӣ, ҷаримаҳои гаи ба ронандаҳо ва ронанда бояд чӣ тавр муносибат кунад бо корманди гаи. умуман дар ҳамин маврид суҳбатҳо гузаронидан. ҳамчунон саволи бисёртар ба мо пешкаш мекунанд дар доирае ки мақсад вақте ки коркуни бозрасии давлатии автомобилӣ, яъне коркуни гаи ронандара манъ мекунад, дар ҳамин ҳолат бояд ронанда назди коркуни гаи аз мошин фуроя ё ин ки не. агар мутобиқи қонун ба назар бигирем, вақте ки корманди гаи ронандара манъ мекунад ва агар ронанда ба назди гаи мефуроя, аз рӯи қонун 50 сомон бояд гаи ҷаримаш кунад барое ки вай назди гаи мефурояд. лекин мутаассифона ҳеҷ чиз бисёртар дар худмон ба назар намераса ва ба назарам намегиранд. дар ҳар ҷое ки кормандои гаи ронандаҳоро манъ мекунанд, дар ин ҳолат ронанда ба назди коркуни гаи мефуроя ва мерава. ва боз як саволи дигара бисёртар ба мо пешкаш мекунанд ки ҳастанд коркунои гаие ки дар роҳҳо, яъне аз девори роҳ ҳамун полосаи роҳа дар назар дорем, аз полосаи роҳ дигар тараф истодагиянд ва мошине ки аз ин тарафи полоса меояд гаиё бисёртар манъ мекардиянд. ҳамин савола метиҳанд ки оё ҳуқуқ доранд ё ин ки не. мутаассифона ба ин чизам кормандои гаи ҳуқуқ надоранд ки аз дигар тарафи роҳ мошине ки аз дигар самт омадааст ӯра манъ кунанд. дар ҳолате манъ карда метавонанд ки анамун полосаро агар ин тараф бигзара коркуни гаи баъд ҳақ дорад ки мошини ин тараф будара манъ кунад. боз як чизи дигара қайд кардан мумкин аст ки меган вақти ронандара гаи манъ мекунад ронанда чӣ ҳуқуқҳо дорад ва бояд то чанд дақиқара интизор шавад ки гаи ба пеша биёяд. вақте ки коркуни гаи ронандара манъ мекунад, мутобиқи қонун бояд ронанда то 3 дақиқа интизор шава омадани коркуни гаиро. агар пас аз 3 дақиқа коркуни гаи ба назди ронанда ки наояд, дар ин ҳолат метавонад ронанда мақсад рафтан гира, роҳи хача идомат яв бурава интизор нашава дига. мутобиқи қонун 3 дақиқа бояд гаиро интизор шавӣ ва дар ҳолате ки гаи ба назди ту меояд, ҳақ дорӣ аз вай ҳуҷҷатша талаб кунӣ, яъне удостоверенияша талаб мекунӣ ва метавонӣ муҳлати вай бубинӣ ки муҳлаташ оё ба анҷом расидагӣ набошад ва метавонӣ аз ӯ значокша бибинӣ, яъне ки дар формаш. дигар ҳуқуқҳоро ронанда низ дорад. ва ҳозир мегзарем ба ҳуқуқҳое ки коркунои гаи нисбати ронандаҳо доранд, яъне қоидавайронкуниҳо аз ҷониби ронандаҳо мешавад ва бояд чӣ тавр ҷаримабандӣ шаванд, чанд сум ҷаримабандӣ шаванд. дар инҷа як савол ба миён меояд ки оё ронанда ҳақ дорад дар мошини худаш музикаи баландқатӣ бигарда. ҳамчунон дар қонун омадагие ки аз соати 23:00 то соати 6 саҳар дар кӯчаҳо, майдончаҳо, соҳилҳои фароғатӣ, роҳҳои нақлиётӣ ронандаҳо ҳақ надоранд халалдор кунанд оромиро. дар ин маврид чӣ гуфтагия қонун? ба шахсони воқеӣ огоҳӣ дода мешавад ё ба андозаи аз 2 то 3 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад. ба шахсони мансабдор бошад аз 5 то 7 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад барои халалдор кардани оромӣ, яъне ки мусиқишона баланд мекунанд аз соати 11 шаб то соати 6 саҳара дар ҷойҳое ки мо номбар кардем мумкин нест халалдор кардани оромӣ. ва ногуфта намонад ки як нишондиҳанда баробар аст ба 58 сомон, яъне ки мо д3 нишондиҳанда гуфтем, д3 нишондиҳандара зарб мезанем ба 58 сомон ва ҷавоби ҷаримаш мебурояд, яъне нишондиҳанда 58 сомона дар бар мегирад. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед.
бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунӣ як чихол падаркат мекунанд. ба дариҷа боз қайд кардан мумкин аст таваққуф кардан ва бозистодани воситаҳои нақлиёт дар минтақаҳои истиқоматӣ, яъне ки дар байни домҳо истодани мошинҳо аз ҷониби давлат, аз ҷониби қонун ҷаримабандӣ пешбинӣ шудагиаст. аз 1 то 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима карда мешавад барои таваққуф кардан ва бозистодани воситаҳои нақлиётӣ дар минтақаҳои истиқоматӣ. боз дар инҷа як чиз дигара қайд кардан мумкин аст ба роҳ баровардан ва ё истифода бурдани воситаи нақлиёти вайрон, яъне ки мошини шумо вайрона ё ки аварийне ё ки ягон ҷоша задагиен, шумо онро мегирен ва мегарден. барои ба роҳ баровардани воситаҳои нақлиёти вайрон ки ба чунин ҳолат истифода бурдани онҳо манъ аст ё берақами давлатӣ ё бе иҷозати дахлдор, инчунин мошинҳои боркаш ё бо мусофиркашоне ки машғуланд бе рухсати бозрасии давлатии автомобилӣ ё мувофиқи тартиби муқарраршуда ба қайд гирифта нашуданд ё аз санҷиши давлатии техникӣ нагузаштанд, ба шахсони мансабдор ба андозаи аз 7 то 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. аз ҳама як чизи муҳима боз дар инҷа қайд кардан мумкин аст бародарони азиз ки ҳамчунон мо гуфтем аз ҷониби коркунигаӣ ба ронандаҳо ҷаримабандӣ мешавад ва як чизи дигар мумкин аст дар роҳу рӯҳо ҷаримабандӣ кардани пиёдагардон, яъне ҳар пиёдагард аз воситаҳои нақлиёт ва аз дигар чизҳоро бисёртар дар ҳама ҷо пиёдагардон ҳастанд ва пиёдагардон дар ҳолати мақсад риоя накардани ҳамин қонунҳое ки пешбинӣ шудагиаст дар роҳу рӯ бояд ҷаримабандӣ карда шаванд. яъне чӣ қонунҳоро мақсад мегирем агар светофора нигоҳ намекунанд ё ки аз пешиход намегзаранд ё ки роҳҳо забор кардагиа аз болои ҳамун заборҳо мегзаранд, яъне ки мепаранд бисёри одамон, дар ҳамин ҳолат бояд аз ҷониби корманди гаӣ ҳамун пиёдагард як нишондиҳанда ҷарима карда шавад. ва қайд мекунем боз дар инҷа идора кардани воситаи нақлиёт аз тарафи шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад ва дар ҳолати мастӣ қарор дорад. барои шахсоне ки иҷозатномаи ронандагӣ надоранд, яъне ки права надоранд ва болои и боз дар ҳолати мастӣ қарор дорану мошин меронанд. дар ин ҳолат агар коркуни гаӣ дастгир кунад мутобиқи қонун 400 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад, яъне 400 нишондиҳандаро ҳисоб кунед, ҳар як нишондиҳандаш баробар аст ба 58 сомон. ҳозир ба шумо ишам мефаҳмонем, яъне шаҳрванде ки ронандае ки ҳуҷҷат надора, права надора ва боз мошинша дар ягон шахсе метия барои рондан ки вайам ҳуҷҷати ронандагӣ надорад. барои аз тарафи шахси ҳуқуқи ронандагӣ надоштан идора кардани воситаи нақлиёт ба андозаи 250 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. барои ба шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад вогузаштани идоракунии воситаи нақлиёт ба андозаи 5 то 7 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. мо пештар қайд кардем ҳуҷҷати ронандагӣ надоштан ва дар ҳолати мастӣ қарор доштан ва боз ҳозир дар инҷа қайд мекунем идора намудани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ, яъне ки ҳуҷҷати ронандагӣ дораву дар ҳолати мастӣ қарор дорад ба андозаи 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима ё маҳрум кардан аз ҳуқуқи идора намудани воситаҳои нақлиёт ба муҳлати 5 сол ва ба муҳлати то 15 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ таъин карда мешавад, яъне ки 300 нишондиҳанда ҷарима таъин мекунанд ва аз ҳуқуқи ронандагӣ 5 сол маҳрум мекунанд ва боз то 15 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ карда мешавад шахсе ки ҳуҷҷати ронандагӣ дораву дар ҳолати мастӣ қарор дорад. аз тарафи ронандагони воситаҳои нақлиёт ба вуҷуд овардани ҳолатҳои садамавӣ, яъне ҳар ронандае ки дар роҳу рӯ рафтаестай мисол ягон мошини дигара памех метия ҳолати садамавӣ ба вуҷуд меорад ба андозаи аз 3 то 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. итоат накардани ронандагони воситаҳои нақлиёт ба чароғаки роҳнамо ё ишораи танзимгар. ишораи танзимгар чизеро дар назар дорем ки мақсад знакҳо пешиход ё ки дигар чизҳо ё ки знаки таваққуф маън аст. умуман ҳамаи знакҳо ва итоат накардани светофорҳо, чароғакҳои роҳнамо. барои итоат накардани ронандагони воситаҳои нақлиёт ба чароғаки роҳнамо ё ишораи танзимгар роҳ надодан ба нақлиёти барои гузаштани бартарӣ дошта ба андозаи аз 3 то 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад.
идора кардани воситаи нақлиёт бе муоинаи ҳатмии техникии давлатӣ ва суғуртаи ҳатмӣ. барои аз истифодаи ронанда идора кардани воситаи нақлиёте ки дар муҳлати муқаррар намуда аз муоинаи ҳатмии техникии давлатӣ нагузаштааст, ба андозаи аз 3 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. барои аз тарафи ронанда идора кардани воситаи нақлиёт ҳангоми надоштани ҳуҷҷат дар бораи суғуртаи ҳатмӣ ба андозаи 1 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. ва ин бад ҳар чизи ҳатмие ки имрӯзҳо ба чашми мову шумо бисёр рух метиҳад, дар ҳаёти мову шумо бисёр рух метиҳад ва мо ҳамин чизҳоро ба шумо пешкаш кардему фаҳмонидем. инак барномаро ба анҷом мерасонем. видеоҳои нави моро интизор бошед. ягон саволи дигар боша саволтона метавонед дар поёни ин ҳамин видео равон кунед. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед.